салом дӯстон, умедворам хубу тансиҳат ҳастед. навори имрӯза оиди маҳсулотҳое ки барои ҷигар фоидаи зиёд дорад маълумот медиҳам. мумкин аст ки шумо ягон дард дар ҷигар ҳис накунед, лекин ҷигари шумо метавонад зери фишори зиёд кор карда истода бошад, чунки ҷигар одатан хомӯш аст. он мисли дил дард намекунад, мисли меъда зуд сигнал намедиҳад, аммо ҳар рӯз зиёда аз 500 вазифаро иҷро мекунад. ҷигар заҳрҳоро безарар мекунад, равғанҳоро коркард мекунад, сатҳи қандро танзим мекунад, ба гармонҳо таъсир мерасонад, ҳатто ба пӯст ва энергия таъсир мерасонад. аксар одамон танҳо вақте ба ҷигар аҳамият медиҳанд ки аллакай нишонаҳо пайдо мешаванд: хастагӣ, вазнинӣ, дохҳои пӯст, мушкилоти ҳозима. барои ҳамин ба ҷигар бояд сари вақт аҳамият диҳед, бе доруҳои гарон ва детоксҳои замонавӣ. дар наворҳои гузашта бисёриҳо норозигӣ баён карданд ки маҳсулотҳои дастнорас тавсия медиҳем. имрӯз бошад ба шумо танҳо маҳсулотҳое пешниҳод мекунем ки воқеан ба ҷигар кӯмак мекунанд ва ба ҳама дастрас мебошад. якум. лаблабу. лаблабу сода менамояд, лекин барои ҷигар хеле зарур аст. дар таркиби он моддае ҳаст бетаин. бетаин ба ҷигар кӯмак мекунад, равғанҳоро дуруст коркард кунад, ҳуҷайраҳоро муҳофизат кунад, заҳрҳоро хориҷ кунад, яъне ба забони оддӣ ҷигарро тоза нигоҳ медорад. ғайр аз ин, лаблабу ба ҷараёни сафро яъне талха ва талхадон таъсир мерасонад, яъне кори онро беҳтар мекунад. талха барои ҳазми равғанҳо, барои хориҷ кардани моддаҳои зиёдатӣ лозим аст. агар талхадон нағз кор накунад, ҳисси вазнинӣ пас аз хӯрок, дамиши шикам, талхӣ дар даҳон пайдо мешавад. лаблабу ин равандро беҳтар мекунад. чӣ гуна истеъмол кунем? дар тафдон пазед, салати тару тоза тайёр кунед, шарбати лаблабу. як чизи муҳим: агар санги талхадон дошта бошед ё дарди меъда, лаблабу бисёр мумкин нест. беҳтараш эҳтиёт кунед. дуюм. сабзавоти баргдор. инҳо: исфаноҷ, рукола, кашнич, петрушка. онҳо хеле оддӣ ҳастанд, лекин бисёр фоидаовар. дар онҳо хлорофил ҳаст. хлорофил заҳрҳоро мегирад, ба ҷигар кӯмак мекунад ки сабуктар кор кунад. ғайр аз ин, онҳо антиоксидант доранд. ҳуҷайраҳои ҷигарро муҳофизат мекунанд, илтиҳобро яъне воспалениеро кам мекунанд ва албатта клетчатка. клетчатка рӯдаҳоро фаъол мекунад, холестеринро паст мекунад, ба ҷигар кӯмак мекунад. ҷигар ва рӯда якҷоя кор мекунанд. агар рӯда хуб кор накунад, ҷигар бештар заҳмат мекашад. чӣ гуна истифода барем? ҳар рӯз, ҳатто як миқдори кам бошадам истифода баред. шумо метавонед илова кунед ба салат, ба омлет, ба шӯрбо, ба смузи. маҳсулоти дигар сирпиёз. дар асл сирпиёз яке аз қавитарин маҳсулот барои дастгирии ҷигар мебошад. дар таркиби сирпиёз моддае ҳаст алитсин. ин модда вақте фаъол мешавад ки сирпиёзро майда мекунем ё мешиканем. алитсин чӣ кор мекунад? ба ҷигар кӯмак мекунад ки ферментҳоро фаъол кунад, равандҳои безарар кардани заҳрҳоро тез мекунад, организмро аз моддаҳои зараровар пок мекунад. ғайр аз ин, сирпиёз таъсири зидди илтиҳобӣ дорад. ин хеле муҳим аст, чаро ки бисёр бемориҳои ҷигар бо илтиҳоби дарозмуддат вобастаанд. ҳамчунин сирпиёз ба паст шудани холестерин кӯмак мекунад, гардиши хунро беҳтар мекунад, ба мубодилаи моддаҳо таъсири хуб мерасонад. чӣ гуна дуруст истифода барем? беҳтарин роҳ: сирпиёзро майда кунед, 5 то 10 дақиқа интизор шавед то моддаҳо фаъол шаванд, баъд ба хӯрок илова кунед. ё як дона сирпиёзро бо хӯрок бихӯред. сирпиёзро дар шиками гурусна зиёд нахӯред, метавонад меъда зарар расонад. агар гастрит ё мушкилоти меъда дошта бошед,
эҳтиёт кунед. меъёр: 1 ё 2 дона дар як рӯз кофист. маҳсулоти дигар ин себ. ин яке аз осонтарин ва дастрастарин маҳсулот аст, лекин аксар вақт одамон онро ҷиддӣ ҳисоб намекунанд. себ дорои моддае ҳаст, пектин. пектин чӣ кор мекунад? заҳрҳоро аз организм мебарорад. кори рӯдаҳоро беҳтар мекунанд. чаро ин барои ҷигар муҳим аст? чунки агар рӯда тоза кор кунад, ҷигар камтар заҳр қабул мекунад, яъне себ ба ҷигар комакчии пинҳонӣ аст. ғайр аз ин, себ сатҳи холестеринро паст мекунад, кори ҳозимаро беҳтар мекунад, ҳисси сериро медиҳад, барои назорати вазн муҳим аст. ва боз як нуқтаи муҳим: вазни зиёд яке аз сабабҳои асосии ҷигари равғанӣ мебошад. себ метавонад дар назорати иштиҳо ва вазнро кӯмак кунад. чӣ гуна бихӯрем? 1 ё 2 дона дар як рӯз, беҳтараш бо пӯсташ. маҳсулоти дигар чойи кабуд. дар чойи кабуд моддаҳои антиоксидантӣ ҳастанд, махсусан катехинҳо. катехинҳо ҳуҷайраҳои ҷигарро муҳофизат мекунанд, илтиёбро кам мекунанд, равандҳои барқароршавиро дастгирӣ мекунанд. яъне ҷигар на танҳо камтар зарар мебинад, балки беҳтар барқарор мешавад. ғайр аз ин, чойи кабуд мубодилаи моддаҳоро тез мекунад, ба кам шудани равған дар ҷигар кӯмак мекунад, сатҳи қандро устувор нигоҳ медорад. ин махсусан барои одамони муҳим аст, ки каме вазни зиёд доранд ё шириниро зиёд истифода мебаранд. агар фишори паст ё меъдаи ҳассос дошта бошед, беҳтараш зиёд нанӯшед. маҳсулоти дигар ҷав ё худ овёз, геркулес. ин яке аз беҳтарин маҳсулоти оддӣ барои ҷигар аст ва қариб дар ҳама хона дастрас аст. чаро он қадар фоида дорад? ҷав дорои клетчатка мебошад, махсусан бета-глюкан. кори рӯдаҳоро беҳтар мекунад, моддаҳои зиёдатиро аз организм мебарорад, сатҳи холестеринро паст мекунад ва муҳимаш, ҷигар ва рӯда якҷоя кор мекунанд. агар рӯда тоза ва фаъол бошад, ҷигар камтар зери фишор мемонад. яъне ҷав ба ҷигар бевосита ва ғайримустақим кӯмак мекунад. ғайр аз ин, он сатҳи қандро паст нигоҳ медорад. чӣ гуна истеъмол кунем? беҳтарин вариант субҳ ҳамчун наҳорӣ каша. метавонед мева, каме чормағз, йогурт илова кунед. акнун мегузарем ба чизҳое ки ба ҷигар зарар мерасонанд. пеш аз он ки фоида гирем, бояд зарарро кам кунем. чӣ бештар зарар мерасонад? қанд зиёд, ғизои тезтайёр, фастфуд, равғанҳои бад, стресс, хоби кам. имрӯз бисёр одамон мушкили ҷигар доранд, на аз алкогол, балки аз тарзи ҳаёт. ҷигарро дар 3 рӯз тоза кардан намешавад, аммо онро ҳар рӯз дастгирӣ кардан мумкин аст. агар шумо инҳоро мунтазам истифода баред, ҳозима беҳтар мешавад, энергия зиёд мешавад, пӯст тоза мешавад. ин аллакай қадами калон аст. агар ин маълумот ба шумо писанд омад, обуна шуданро фаромӯш накунед. фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.